салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ доред ё квартираи фурӯшӣ ё ки ягон чизи худро гум карда бошед, муроҷиат кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Ва касоне ки дар канал обуна нестен, обуна шавен ва лайки бобигиро зер кунед. Ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. Аллоҳи меҳрубон аз ҳамаи шумо розӣ бошанд. Рафтем наворо тамошо мекунем. Ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, совхози 4, 15 сотиқ замин, 4 дархона, баня, ҳоҷатхона, анҷомхона, аловхона, оғил дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи $67000 боз савдо мешавад. об свет ҳастак, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% фоиз карда дастон медиҳанд ва гирди ҳавлин маҳкам мебошад. ремонти хона миёна мебошад ва дар ҳавлин ҳамаи намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо ватсап доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Тагойобод, ҷамоати Обшорон, 10 сотиқ замин, 3 дархона фурӯхта мешавад бо нархи $165000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% гирди ҳавлин маҳкам мебошад. дарвозаи фасон часпондагӣ, ремонти хона миёна мебошад. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошон ватсап ҳастак.